Ассалому алейкум, подписчикои азизи ман. Иҷа боша рӯзи якшанбеяй. Саҳар дахестим, кӯдакода билинии тайёр кардам. Ҳама хованд. Багем хомӯшӣ. Тез-тез ба ховиам вогуфтам билиниёма тайёр кунам, баъд айқафои либос утикунӣ мешам. Камтар либос шуштам, ваёра ҳамаша утӣ кардан дар корай. Дар видеои пешина вай племент кадеста будам, аммо вай ма корчаи бриданака присидиян ки ҳамира айгиҷо хариден. Ай Яндекс Маркет заказ кардам хоҳарҷон. Вай дам ҳастай, Азон дам ҳастай, Валпрес дам ҳастай, хайма ай Яндекс фақат харид мекунам. Беҳа чизи нағзай осонай. Зволара тиноқ мекунӣ, раз мебриша. Баъд як хоҳарҷони дига навистагие ки нашуд аму таблеткаи релифе ки ма принимат мекунам, мега залал мерасона. Илтимос мекунам кадоме агар дар бораш медона, ма да комментария бинависен, бифаҳмонен ки чиёда зарал дора. Барои ма давно уже вая принимат мекунам бе назначени врача. Барои бисёр ҷоҳо муроҷиат кардам. Москва да, Тоҷикистон да. Барои дарди сарам ягон кас бигем шифоша наёфт. Чӣ чиё кардам, ҳичи бовар кунед дарди сарам намон, фақат таблеткаи релиф фоида мекунад. Барои ҳамин кадоме агар дар бораш медониста боша, ман видеода монда будам ки таблеткаи релиф принимат мекунам. Якта хоҳарай апай навистае ки морам мекунем, не ки вай чӣ қадar залал дора. Илтимос мекунам агар бидонем ки чиҳода залал дора, дар комментария ҳатман нависен. Хоҳиш мекунам. духтаракҳои меҳрубони азиз, ҳаматон ба ҳазор раҳмати калон барои комментариҳои хуб нависен видеои пешинада. ҳазор раҳмат ки дастгирӣ мекунен. Албатта ки бо дастгирии шумо бигем мо ба пеш мерем. ҳар дафъе ки як сухани нағз мефаҳмӣ, мехоҳӣ ки бо видеои нав кардан гирӣ. Барои ҳамин ай ҳамат миннатдорам. Худованд ҳаматонро дар пишти паноҳаш нигаҳ бидора. Бозам мегӯям ки дар ҳамин ғарибӣ кадоме ки мушкилӣ дора, мушкилиякоша осон кунад. Кадоме ки мисол ба мақсади хонагирӣ омадагиай, Худоҷон соҳиби хонааш кунад. Бозам мегӯям ки ҳама вақт дар ҳаққи ғарибо дуо кунен. Худованд ҳамаро нигаҳбон боша. Ҳамаи мо мисол дар ин шаҳр ғарибем. Барои ҳамин фақат даст ба дуо мегирему, нисбати ҳамдигар дуо мекунему, суханои нек менависем. духтаракҳои меҳрубони ман, иҷа бошед, ама билиниёма почти тамом кардам. Ози насиб карда боша. Уже Аиша бедор шудай. Як ами бигем ай соати 6 сибх тестам. Мепазӣ меоянд мегиранд, мепазӣ меоянд мегиранд. То пухтанша бигем ами 13-14таша успет кардам, творог печондум, мондум. Остальниша бе творогам хеле хурдан. бовар кунед, ай ҳама кори бадмедидагим ҳамин билинчикпазиай. Беҳад вақтат бисёр меравад. Ҳама мерезим, бо меравам, ягон кор ма мекунам, бо меом мегардонам. Як хелша успет накунам, месӯза. Ако одами мисол серкор, магарамам хеле кунем. Хеда пеши има бишинам, беҳад вақтам бисёр меравад. Барои ҳамин мерезиму, мерам бо як кори дигама мекунам. Якта мерезим, мерам стиральнима либосша мегирам. Бо якташа мерезим, як ҷои дигама мешакам, ням хеле. Ами личби тез кунам ки рӯзи якшанбеяй, бо рӯзи душанбе ҳамамон да корем. Хай мактабам уже қариб омаду. Пага ба фикрам последний ден шунай. духтаракҳои меҳрубон, обязательно ҳамин мисол чанд қае ки дар ҳамин группа ҳастем, чанд подписчики ҳастанд. Ма модарма гуфтагим ки ҳама вақт дуо кунен, асобина дар ҳаққи ғарибиҳо, чаҷон як бор дуо кун.
2 ракат намоз бихон дар ҳаққи ғарибиё, ки ҳамаро Худованд мушкилиёшонро осон кунад ва ҳамаи моро ба сари баланд барбигардонад ба ватани худ. Инам хел духтарако, шумоам дуогӯ бошин дар ҳаққи мо. Ҳаматона дӯст медорам. Худованд нигаҳбонтон боша. илтимос мекунам гапҳои хуб нависен. видеои пешинада беҳад гапҳои хуб навистен. ҳар дафъе ки мисол як сухани нек мефаҳмӣ, ҳамон қадар хирсанд мешӣ. шумо медонед ки дили як каса хирсанд кардан чанд баробар савоб мегирен. خونمون خالیه از تو، رفتی تو واسه همیشه، رفتی و نبودن تو هنوز باورم نمیشه. این اتاق ساده کم بود، جای تو قلب بهشته، پر زد از زمین خاکی یه فرشته، یه فرشته. اون عزیزی که تو دنیا یار من بود، یاورم بود، نازنینم نازنینم، اون فرشته مادرم بود. اون عزیزی که تو دنیا یار من بود، یاورم بود، نازنینم نازنینم، اون فرشته مادرم بود. خوشبختم که سالها روزگاری با تو داشتم. یادمه که با چه شوقی سر رو شونه هات میذاشتم. کاش میشد بازم ببوسم اون دو دست مهربونت، اسممو یه بار دیگه میشنیدم از زبونت. عشقامو تو پاک میکردی، کاش برای بار آخر من صدات میزدم و باز تو میگفتی جان مادر. کاش میشد حتی یه لحظه در کنار تو بشینم. اگه تو بودی میگفتی نذار عشقاتو ببینم. خدای مهربونم، واسه تو رسیده مهمون، از دلم هرگز نمیره، گرچه هست از دید پنهون، توی قلب من میمونه تا ابد. یاده یه لبخند نازنینم رو از این پس میسپرم به تو خداوند. اون عزیزی که تو دنیا یار من بود، یاورم بود، نازنینم نازنینم، اون فرشته مادرم بود. اون عزیزی که تو دنیا یار من بود، یاورم بود، نازنینم نازنینم، اون فرشته مادرم بود، اون فرشته مادرم بود. ина духтарако абеда шакаров кардам, шакаровам тайёр шид. хеле абад накардам барои тавақ кӯдако ғалтондан кафидай. бовар кунед барои ҳамин хеле абад накардам, сахт ёд кардам шакарова, бо ина шакаров кардам.
бигем ки агар дар як ҳафта як бор нахӯрам касал мешам. Не ки ай ҳисоби ки таваққам кафидай тез карда наметавонам. То тавақ хариданам.